ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 7 ноябр соли 2025 сол рӯзи Саиди ҷамъа муборак бошад ба ҳаматон бачаи азиз. ирза наворда дорем. хонаҳои фурӯшӣ арзон аз ҳар як гӯша ва канори Торикистон. Навортон мекунем, бо диққат тамошо бикунем. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки боша дар ҳамин WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontaj ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорем, фурӯхта метавонем бачаи азиз. имконияти лайкмонӣ боша, лайкҳоро монед, дар канал обуна шен. аз куҷо то чанд сума, чанд сотиқ, чанд квадрат хона, замин, квартира дар корай таги комментария нависта монем. навора сар мекунем. ба ҳаматон тамошои гуфарғат бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстони азиз нигоҳ кунед. хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дом мега 13 этажа мешавад. хона дар хоб аз як хонага то се хонагара дорем. аз 54 то 109 квадрата мешавад. муддати 24 моҳа метавонен биспорен. сохтмон дар 2 блок рафта истодааст. парковкаи заминӣ ва берунӣ дорад. якум ва дуюм этаж магазин мешавад. тирезаҳо панорама дорад ва охрана ҳам дорад. айни ҳол аксия рафтеса. нафарое ки 2025 сол тӯй кардагиянд метавонен без пешпардохт харидорӣ кунед. хуб 24 моҳа да супорен. бениҳоят аксияи зур дӯстони азиз нигоҳ кунед. одамое ки 2025 тӯй карден, оиладор шуден, кадоми шавҳар кард, кадоми мисол зан гирифт. хулоса дӯстон, ана ҳамин шахсиятҳо аксияда иштирокчӣ ҳастанд. бе ягон пешпардохт ҳамхел мегирен дӯстон хонара. баъдан ҳар моҳа чанд суме ки мисол меғалтаку ҳамин хели супоридан мегирен. ҳамин я пашкада WhatsApp шуно бигӯен ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем, дар шаҳри Бохтарай. худтон бо далши маълумотша бигирем бачаҳо. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам. имрӯз 31 октябри соли 2025 сол бачаҳои азиз, мо дар ноҳияи Вахш қарор дорем. ноҳияи Вахш ҷамоати Киров, якум отделение ҳастайку бачаҳо. аз ҳамиҷа аз тарафи бозори Ҳоҷи Шариф омадем. 1.5 километр аз бозори Ҳоҷи Шариф то ҳамиҷара то ҳамин мағозаи фурӯшӣ, яъне ки бозори шахсӣ фурӯшира 1.5 километр роҳ масофа дорад бачаҳои азиз. ёк не роҳ асфолт, сари роҳи калон. ин тараф бо далши меравад. ягон 150-200 метр дуртарак дӯстон мактаб астай. ай маҳалла маҳаллаи обод, мардум ҳама зиндагӣ дора. ана ҳаминҷа дӯстон мо як
мағоза бигем ёки бозори шахсӣ бигем хато намекунем. Фурӯшӣ дорем ки пешкаштон мекунем бениҳоят барои савдо, яъне хеле чӣ хел бигӯм шароити беҳтарин кардагиан одамое ки мисол савдо кардан мехоҳен амира мефурӯша бачако нигоҳ кунем мефурӯша хушо тамошо кунем мефаҳмонам. хоб дариҷа аввалаш ҳозибо нишон метавонад порша. хуби бозорчаи шахсие ки документални бозор ҳуҷҷатсиз бозор бача азиз, яъне ки бозори шахсӣ мешава. хеле дарозиш бача, дарозиш 22 метр, ин тарафаш 5-20 бачако, 5-20 ба 22 хитон сотихша бирорен чанқа мешава. инҷа границаш ин тараф аммо хел понни ҳуҷҷат дохил ба ҳамин мешава бачако. нигоҳ кунед, ман шумо дози пони мефаҳмонам. овоша бинен овоша. хулоса инҷа границаи ҳамин бозорча, яъне ки мағоза маркази хизматрасонии Ёсамин. инҷа дора як ҳуҷра, инҷа ҳастаи дута, инҷа ҳастаи сета, инҷа ҳастаи чорта, обши, яъне ки инаира агар дута калон ҳисоб, дута майда ҳисоб кунем мешава 5 дусон. 5 ҳуҷра дора. дохил да ҳоҷатхона бания ҳастаи дусон. хулоса шурӯъ мекунем, хушрӯ тамошо кунем, баъдан нархша худо хоҳад гап мезанем. хоб аз ӯ тараф шурӯъ кунем бачаҳо, нигоҳ кунем. дар ноҳияи Вахш ҷамоати Кириф 1, яъне ки якум адилия намегӯян, ҳамин хеле ҷо дӯстон азиз қарор дорем, тамошо кунем. просто нархи зурда, хеле нархҳо редка мешава. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дар ёҳани аз инҷа бурӯ шутка дорад, шутка кардагӣ. хоб нигоҳ кунем, шпатлёвка кардагӣ, фанерай гипсокартон хатиб. ина дӯстон масъалаи свет ҳаст. ҳастай ин ҳамин ҳолат, ина дута дар дорад. як қадар кадан барои зои хӯрокара мондан. чанд ба чанд боша? 1, 2, 3, 4, 5 бачо азиз, 5 ба чанд? 1, 2, 5 ба 4, яъне ки 5 ба 4 ам бигем хато намекунем бачо азиз. ин ҳамин ҳолат, ина инҷа мешава якум ҳуҷра ам бигем хато намекунем. инҷа граница нигоҳ кунем. мехел дуюмаш бачо азиз, арчаи фасон, арча бо даҳвора медонем тоза мекунам. хоб ана инҷа бошад дуюм комната, чхел фасон, зали зур, кафел кардагӣ, хушрӯъ кардагӣ кафелаш. фона бинен чхел фасон. хоб инҷа чанд ба чанд бошад? инҷа ҳамин 5 ба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бачо азиз, 7 ба 5. ина фасони хушрӯъ, ин ҳамин ҳолат. шпатлёвкаш кардагиай тайёрай, хай тиреза, ина оинаҳош, ин ҳамин ҳолат. фақат мехарен, ҳамин чишмота меҷуқи бачаҳоча мехарида айрӯи зиндагие, пишти зиндагӣ, бизнес худо хоҳад. хайҷа 7 ба 5 бача азиз. сеюмаш бисмиллаҳ. ина ҳамин ҳолат. инҷа камтарик ремонт кардан, баъди ремонт ҳамин ҳолат шидагӣ. инҷа шпатлёвка кардагӣ. инҷа калидорча шава агар инҷа бо
خانچه دیگه. اینا دوستان فقط آدمای سریازی خریدار، آدمایی که حواس به همه بیزنس دارین، کنکرت نیست، سودا زور میشه خدا خواهد. اینا دوستان اسمم بلاک ای طرفش چیزی هست باید بگم ها. اینا دوستان عزیز لایکاتون رو подписаться رو فراموش نکنید. کانال سعودو تیوی رو پیگیری کنید. خدا خواهد نوارای جالب ای پیش بشه. سیم شده اینجا چهارم خلف دارم با رشدکه خیلی ارماتوری گرفتگی سیمانه. این دوستان بچه که گازه بلوک های راست اوجا او طرف شای قسم بلوک بود تریگرات کم مای داغ شگرفتن اصلا گازه بلوک بود است. گازه بلوک است. خب این دوستان این حالت جمع همی 5 به 5 با فکر ما 5 به 5 ریمون که کردن همو استروی ماتریال رو در اینجا موندن او دم میگیره و برکش میکنه. اینا 5 به 5 بچه عزیز کتالوگش اینجاش 5 بچه عزیز. اینا اینجا را میتونین نگون کخنی میکنین بانیا میکنین نگون حوجت خانه میکنین. این طرفش کاری خریدار رو دیویژنی کن میگه که اینا دوستان سالقی نکی پسان. خب چند با چنده؟ 1 2 3 4 5 با 3 بچه عزیز 5 با 3 نوار تمام شد بچه عزیز. خب نرخش میگه موزی نرخش پشت همین مغازه را نشان دام بتم پشتش خیر باشه. اینا پشتش کلیشه نسکر خیلی کردگی تیوان نمامد. خب دوستان عزیز یه بار دیگه آدرس رو میفهمونیم. آدرس ناحیه بخش جماعت کیروف یکم دیلانی 600,000 سوم نرخش بچه ها 600,000 سومانی. اگر از نومی کانال سعودو تیوی زنگ زنه خدا خواهد با انشالله معامله سوسون بکنه. بعدا دوستان کامنتر یارا به طرف نباشین. همی مغازه همی بزرگچه شخصی مثال با ارزنده به همی 600,000 سومان هست یا اینکه نیست خواهش میکنیم کامنتر یکنین جا رفت دیدین چخیل آبادای از همینجا بازار حاجی شریف 1.5 همی دور باشه اگر 2 کیلومتر رو مسافت داره بچه عزیز. خریدارای سریوزی از امی کانال ما زنگ زنین. رقمای صاحب مول در روی اکران شما دیسین. رقمای صاحب مول برامگی بعد رقمای صاحب مول با رقمای ما برای قبول رکلام شاید در شما نیز یگان چیزی فروشی باشه میتونین در واتساپ ما مراجعه بکنین. اومده هم خیلی نوارش میکنین. زنده باشین. رحمت ما را تماشا میکنین. از همتون مینداریم بچه عزیز. دوستان عزیز خانه فروشی نزد حولگی روان کردن که در ناحیه 5 جماعتی کبوتی در قرار داره. 2 حجرهگاه مساحت زمینش 10 سوتی خی نرخ زور نکنی نگاه کنین. جای آباد 265,000 میگه 10 سوتی زمین داره 2 حجره. فروشی در جماعت کبوتی سیف الدین دهه زبخاس. خانه عبارت از 2 حجره مساحت 10 سوتی زمین و حمام داره. دولون و چایلوب داره. 10 سوتی زمین داره. علیش میشوه با خانه که در دوشنبه باشه در واتساپ زنگ زنین یا که نویسونین. خیلی به نرخ 265,000 سومانی. لایکاتون همانین دوستان در کانال ما подписаться کنین. فکراتون را کامنتر یکنین. از کجا چند سوتی چند کمناته زمین خانه کواتیا در کره نویسنده بودین. خدا خواهد حرکت کرده. نوارتون میکنیم پیشکشتون میکنیم بچه عزیز.
будкачаи тезтайёр равон кардан ки дар шаҳри Душанбе айбордор азиз. Будкачаи тезтайёр назди ресторани Тоқӣ аст ку. о тарафҳои хоб аз пушти бозори Меҳргон мешавад дӯстон. территорияи Ашан ҳамин тарафҳода. 16000 нарх пеши стоянкада ресторан Тоқӣ. будка мега 3 ба 2 май халаденник ва аппарати ходок тайёркунак ҳам дора. кадоме мехара будкачара мегира мебара аямҷош мега. бизнес када намешавад дар ҷош. ҳамиқа ки мегирен дар ҷои лозимаи худтон мебаренда ҳамонҷа мемонен тезтайёра, яъне ки ходокай, шаурмаҳай, хоб ошхоначаи майдаҳакай, хулоса исш кори харидор. квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ ҳастае ки тариқи кредит аз котлован дӯстон, фақат аз котлован. фикр накунед ки хона тайёрай дом бардоштагӣ. аз котлован аз 45 то 50% пешпардохт, боқимонда 24 моҳа, 1 комната, 2 комната, 3 комната ҳастае. квадратҳо аз 50 то 100 квадрат ҳастае. дар ҳар этажо, ҳар хел этажода қарор дорам. фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. хоб нархҳо ҳархела мешавад. вариантҳои коробка ҳам дора. дорои лифт. ватсапшона мегзорам. любой хел квадрат дорем. деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элок, мактаб, обсвет доимӣ, канализатсия дора. шароитҳои беҳтарини зиндагӣ муҳайё мешавад. дару тиреза главни бо перегородкара карда метем. боз далчи маълумоти бештарша ватсап якада занг занем бача азиз. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Дубеда 6 сотих замин 110 000 сомонӣ. холи замин нест бачаҳо. нигоҳ кунед, сохтмон бардоштагӣ, яъне ки сохтмони нотамом. 3 рақами дастӣ, 1 то ватсап рӯи экрани шумо. занг занед бачаҳо. бениҳоят варианти зур. просто акада сум дар кор савдош мекуна. хуб нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯ кадан, амиқа кадан. 110 000 нархи бениҳоят арзон ки дар ин маҳаллаи обод бача азиз. сохтмони нотамом бомбамошинам алиш мешавад. свет дора, мактаб, масҷид ҳаст, документ дора, магазин ҳаст. аз маркази райони ноҳияи Файзобод 2 километр роҳ масофа дорад дӯстон азиз. ҳама ёган 1-2 сумда мебаратон. хулоса марамад акақати чахчакне ватсапошон дасти рақамошон мегзорам. аз номи канали мо ба дили пур муроҷиат кунед. лайкотон намоед дӯстон, дар канал подписатсия кунед, фикратонро комментария кунед. аз куҷо хона замин дар кора нависем. баъдан барои қабули реклама чизе ки боша дар аввал дар охири видео рақамҳо мегзорам. ба дили пур муроҷиат кунед. худо хоҳад якчанд сайтҳо реклама карда фурӯшта мегзорам бача азиз. хулоса инам хеле гапҳо. дӯстон, хонаи фурӯшӣ равон кардан ки назди ҳавлигиай 0,8 сотих замин, яъне ки 1 сотих ҳам нестай, 0,8 сотих дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Шайнак духонага 0,8 сотих замин 300 000 мега. ин ҳами ҳолат чӣ хел мебинед. ремонтош кадом ҳолатай, 2 этажа, фасон хушрӯ, кухни, ҳамом дарунӣ, обсвет, мактаб, бунгоҳи тиббӣ дар наздикия мега. аз гипразем маршрути 45 ва 56 мерава то инамиҷара хулоса меяд. 2 этажа, пашти 1 сотих замин, 2 дар хона. ин ҳами хонаи имрӯзаи мо савдо мешавад 300 000 сомонӣ. далши маълумотша занг зад дӯстон, худтон бигирен.
дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гулистон, Ҷанголободи 3 қарор дорад. Ҷангалободи 3. 4 хона, 4,5 сотиқ замин, 490 000 сум. Нарх рақамҳои дастии WhatsApp рӯи экрани шумо. ба 9 километр мега 2,5 километр роҳ масофа дорам. То 9 километра. Раҳо асфалт, роҳи нав. Пеши хона да мактаб, медпункт, магазин, ҳо қатор, автосервис, мойка, заправка. 3 хонаи 5 ба 3. хуб, як таш мега 6 ба 3. обши 4 дар хона. Кухни халидор дора дар он дай. хуб, дарахтҳои мевадиҳанда, чойлоби ангур, ҳавли стяжка кардагӣ, гирду атроф маҳкам кардагӣ, аптека ҳастае, магазин ҳастае, масҷид ҳастае. хулоса инаме хеле гапҳо. Далчи барои реклама муроҷиат кунед дар WhatsApp-и Saudo TV. WhatsApp мо зиндаву сарбаланд бошед.